سراپای سوزانم خدایا، پریشانم خدایا، در این مهنت سراب و غصه و غم، با درگاهی تو نالانم خدایا، در این مهنت سراب و غصه و غم، با درگاهی تو نالانم خدایا. салом алейкум мардум, ҳозир камтаракам боша вақт аст ва ман хостам барои шумо як ҳодисаро нақл кунам ки ӯ совокати ман шида буд. Зимистон буд, ҳаво хунук буд, бовар кунед ба ҳамин либоси гарм ман берун буромада хунук хӯрда истадам. Берун сард буд. дар кӯча рафта истадам, як зана дидам ки даами барфиву хунукӣ сари зону шишта буд, сари зону. Вай мардум пул талаб карда иста буд ки илтимос ба кӯдаки ман ёрӣ расонем. Дар дасташ як тавбичка буд. Ягон кас ҳамун занака заставид накарда ки ҳамун на колени беста. Ягон кас ӯ занака заставид накарда ки ӯ биёя иҷа да сум ҷамъ куна. Ӯ метавонист просто так ба тақдири тан тия. Некем ягона одаме ки барои ман ва шумо ҳатто тайёра ки ҷоншад я саломатишад я дар ин хунукӣ модарай. Ба қадри модар ҳастем. Ба қадри падару модар ҳастем ки як рӯз не як рӯз дер мешавад.